салом бинандагони азиз, мухлисони суруду тарона ва мусиқиҳои хубу дилнишин. Мухлисони азиз, ин рӯзномаи охирини даври дуюми шоу барномаи узмунии Парвин аст ки тавассути он боз шуморо бо якчанд иштирокчиёни лоиҳа ошно месозем. Тавре ки огаҳед, мақсад аз баргузории лоиҳаи Парвин дар он аст ки кӯдакону наврасони соҳибистеъдод имкон пайдо кунанд ки ҳунару истеъдоди худро тавассути ин лоиҳа ба ҳамагон муаррифӣ намуда дар ҷодаи санъат муваффақ бигарданд. Ногуфта намонад ки барои маҳорату истеъдоди худро нишон додан сафи хоҳишмандони ин лоиҳа хеле зиёд буданд ва ба даври навбатии шоу барномаи узмунии Парвин танҳо беҳтарин иштирокчиён тавонистанд ки роҳ ёбанд. амирҷон, шуморо ба даври дуюм хушомадед мегӯем. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Ин қадар либосҳои зебо ба бар намудед. боварӣ дорам ки мувофиқи ҳамин либосҳои зебоятон зебо дар саҳна суруд мехонед. Ҳамин тавр не? Бале, ман ҳеҷ гуна ҳаяҷоне надорам. Аз устодони худ маслиҳат гирифтам. Устоди ҳунарманди шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Саидзода Фурқат ки дар дасти онҳо ман ҳамчун овозро такмил медиҳам ва мақом месароям дар ҷодаи анаҳмин санъат. Он кас маро муваффақиятҳо орзу менамояд. Саломат бошед. Хуб, дар ягон жанри дигар, масалан сурудҳои хориҷиро сароед метавонед? Бале, ман бисёртар забони туркӣ, бо забони туркӣ суруд месароям ва ҳамчун аз уҳдаи эстрада, фалак, дигар намудҳои ҳамин вокал, овозхонӣ бечунучару мебароям. Аз даври якум то ба даври дуюм дар ҳунари худ беҳбудиро дидед ё на? Бале, ман ноҷуриҳо доштам. Дар даври аввал рафтам машқ кардам. Дар як ҷо 4-5 маротиба машқ мекардам ки ҳамин хатогиҳои худро ислоҳ кунам, дар ҳамон суруд ҷур сароям. Яъне айни замон бо боварӣ ба саҳна мебаред? Бо боварӣ, бале. Пас биёед баромади шуморо дар саҳна мебинем. Мешавад? амирҷон муродов сароидани сурудҳои эстрадӣ ва шашмақомро меписандад. Пас аз хатми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37 ба донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмӯмин Раҳимов дохил мешавад. Айни замон ӯ донишҷӯ аст. амирҷон номзад ба устоди варзиш дар риштаи муҳорибаҳои универсалӣ мебошад. ӯ ба санъат аз синни хурдсолӣ шавқ дорад. амирҷон ғолиби озмуни овози тиллоӣ мебошад. устодонаш дар ҷодаи санъат Фурқат Саидов ва Лӯҳира Муъминова мебошанд. نوایی پرده‌ای و شاد خط از شهناز می‌کردم. شوقجهان شماро ба даври дуюм хушомадед мегӯем. Ташаккури зиёд. саломат бошед. хуб, баромади даври аввалаи шуморо ҳамагон ёд доранд. хеле зебо дар саҳна суруд сароида будед. имрӯз ҳам мисли даври аввала тайёрӣ дидед ё ин ки на? Бале, ман хеле зиёд машқи зиёд тамрин кардам ва ин дар даври дуюм суруди хеле зеборо хостам сароям. яъне кадом сурудро шумо айни замон месароед? Суруди модарро. модар. маълум аст ки модаратонро хеле зиёд дӯст медоред. ҳамин тавр не? интихоби суруд тавсияи кӣ буд? Тавсияи модарам. тавсияи модаратон? Бале. агар аз шумо хоҳиш кунам ки дар васфи падар масалан суруд хонед чӣ? Бале, метавонам. метавонед. шумо фақат дар жанри халқӣ суруд месароед ё ин ки дар жанри эстрада? Дар жанрҳои гуногун сароида метавонам. Дар даври аввал дар жанри шашмақом, инак дар даври дуюм дар жанри эстрада месароям. офарин, офарин. яъне сароидани суруд дар жанри шашмақом шуморо ба даври дуюм гузаронд. саломат бошед. боварӣ доред ки суруди интихоб намудаатон масалан шуморо ба даври сеюм мегузаронад? Шоҳҷаҳон Ашуров хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ноҳияи Шаҳри Нав мебошад. ӯ ҳамзамон дар мактаби санъат машқи овозхонӣ мекунад. Шоҳҷаҳон иштирокчии озмунҳои зиёдест. ӯ соли 2017 ғолиби Бӯстон гардидааст. устодаш Хусрав Муҳиддинов мебошад. در نوجوانی توی حیاتم از سایت شوم ای مادری جان. هر دو شما در حقیقت حرکتی خوب کرده اید و قابل قید است که هم ژانرها رو درست یعنی به راه مانده اید و یکی با سبک اصولی خلقی و دیگری با سبک اصولی استرادی.
ҳар ду ин чиз фактори якдигар ҳастанд ва якдигарро дар санъати овозхонӣ ҳам замонавӣ ва ҳам суннатӣ мустаҳкам мекунад. офарин. як қарсак барои ин ҳунармандони наврӯ. ва модом ки ин озмун аст, ин шакли озмун бисёр ҳам мушкилиҳо дорад, аммо чӣ илоҷ? бале, озмун аст ва беҳтарин дар болои саҳна бояд ки ҳамчун як меҳвар, ҳамчун як зар, ҳамчун як ҷило барои рӯшани дохтани ҳунараш ҳувайдо гардад. ман фикр мекунам ман овозамро ба шоҳҷаҳон медиҳам. барои комёб шудану ба муваффақияте ноил гардидан шахс бояд дар ҷое наистода ҳамеша дар ҳаракат бошаду аз пайи амалӣ намудани орзуҳояш бигардад. танҳо шахс бо саъю кӯшиш ва иродаи қавӣ метавонад ба мақсади худ бирасад, дар ҷомеа мавқеи худро пайдо намояду маҳбуби ҳамагон гардад. ду нафар иштирокчӣ дар жанри навозиш тавонистанд ки истеъдоди худро дар назди доварону мухлисони шоу барномаи узмунии Парвин хуб нишон диҳанд. онҳо киҳоянд? марҳамат, идомаи рӯзномаро тамошо кунед. муҳаммадҷон, медонед ман кам санъаткореро мебинам ки масалан бо ҳамин асбоби мусиқӣ навозишро иҷро карда тавонанд. барои чӣ маҳз шумо имрӯз масалан дар даври дуюм бо ин асбоб баромад мекунед? маҳз аз ҳамин сабаб аст ки ман ҳамин касбро шавқу завқам ба ин касб бисёртар меҳр пайдо кардагам ва дӯст медорам асбоб ва санъати худамро дӯст медорам. мехоҳам бо ҳамин асбоб фақат баромад кунам. аз нигоҳи шумо санъаткор бояд дигар асбобҳои мусиқиро ҳам навохта тавонад ё на? бале, бояд тавонад. ҳай мо ҳам кӯшиш мекунем ки аз уҳдаи дигар асбобҳои миллиамон, аз уҳдаи дигар асбобҳои хориҷӣ бошад, аз уҳдаи кӯшиш мекунем камтар фаҳмем ё фаҳмиш пайдо кунем ё кам навозем. офарин. хуб, амин дар иштирок дар даври аввали лоиҳаи Парвин барои шумо чӣ дод ва имрӯз масалан ба даври дуюм бо чӣ гуна дастовез омадед? дар даври аввали лоиҳаи Парвин ин барои ман як дарс буд. боз ман шавқу рағбатам зиёдтар шуд ва рафта машқ кардам. боз хуб буд, бисёртар машқ кунам, даври дуюмро тайёрӣ бинам. саломат бошед. муҳаммадҷон Ниёзов донишҷӯи коллеҷи санъати Аҳмад Бубоқулови шаҳри Душанбе мебошад. ба ӯ навохтани созҳои мусиқӣ хеле писанд аст. навохтани сози трубаро ба Муҳаммадҷон устодаш Далер Ҳошимов меомӯзад. Муҳаммадҷон аз уҳдаи навохтани якчанд созҳои мусиқӣ мебарояд. ӯ мехоҳад ба мисли мутрибони чирадаст дар оянда маҳбубу шинохта бигардад. бинандагони гиромӣ, бояд хотиррасон шавем ки дар даври дуюм дар ин барнома ҳаминтавр дар жанри навозиш ду Муҳаммад бо ҳам рақобат мекунанд. ҳамин хеле хуб. пеш аз оне ки ман бо шумо ҳамсӯҳбат шавам, ман ҳар дуи шуморо ҳам суҳбаткунон медидам. бисёр хушҳол будед. шумо бо якдигар дӯст ҳастед ё на бо Муҳаммад? албатта мо ошноӣ дорем бо Муҳаммадҷон. имрӯз аз он масалан ғамгин нестед ки ҳар ду дар лоиҳаи Парвин рақиб афтодед? ягон ҷои ғамгинӣ надорад. фарқ надорад. инҷа барои ҷо гирифтан не, барои ҷа маҳората нишон додан дар кор. саломат бошед. хуб, шумо бо ғиҷак баромад мекунед. Муҳаммад бошад бо асбоби мусиқии труба. ҳамин тавр не? хуб, ҳамин асбобҳо ба якдигар омезиши доранд аз нигоҳи шумо ё на? масалан
рақобат мешавад миёни ду ҳамин асбоб? мешавад. Вай асбоби нафасия и тори камония. агар дар саҳна хоҳиш кунанд ки шумо асбоби муҳаммадро иҷро кунед ва муҳаммад асбоби шуморо, шумо метавонед аз иҷрои ин кор кунед? наметавонед. мехоҳед дар оянда ин асбобро ҳам омӯзед. саломат бошед. мо ҳам ба шумо барор мехоҳем ва умедворем ки дар саҳна навозише иҷро мекунед ки ҳамагон мафтун мешаванд. ҳамин тавр не? марҳамат, саҳна аз шумо. иштирокчии дигар муҳаммад машрабов донишҷӯи коллеҷи фарҳанг ба номи партов буйдоқови ноҳияи рӯдакӣ мебошад. ӯ навохтани сози скрипкаро меписандад. устоди муҳаммад музаффар ғафуров аст. дар ин гуна озмунҳо муҳим нест ки ҳама иштирокчӣ ғолиб ояд. асос иштирок намудан асту аз устодон маслиҳату тавсияҳои ҷолибашонро барои худ қабул намудан аст. чунин андеша дорад муҳаммад. ҳар дотонам раҳмати калон ташаккури зиёд барои падару модаратон барои номҳои хушрӯ мондагишон. фахр мекунам ки шумо асбоби труба бисёр як нодир асбоб аст. скрипка бачаи ман скрипка меноза синфи сеҳоли майдаак аст. албатта чени тувои наменоза ҳоли майдаак аст. асбобо бисёр гуногун аст. акайне қадам барои ҳамин шумо ба ман иҷозат диҳед ки ман ҳар дуя меоба овоза ман медиҳам. мадина росташро гӯем, шуморо дар даври дуюм дида бисёр хушҳол шудем, зеро рақсҳое ки дар даври аввал шумо иҷро карда будед ҳам ба мухлисон, ҳам ба доварон ва ҳам ба мо писанд омада буд. имрӯз ҳам ҳамон гуна рақсҳои зебо мекунед ё на? бале, аз рақсҳои якум давра мумкин боз зеботар мешавад. аз худ боварӣ доред? бале. ин боварӣ аз куҷо аст? аз машқи зиёд кардан ё ин ки аз машқи зиёд? ба фикрам бо муаллима Зайнаб бисёр машқ кардед? бале. хоб кадом рақсро рӯи саҳна гузоштед? ман якум рақсамро рақси попурӣ мекунам, дуюм рақсам боша рақси сиганскӣ мешавад. рақси сиганӣ. офарин. шумо бештар дар кадом жанр рақсиданро меписандед? дар жанри масалан халқӣ масалан ё ин ки хориҷӣ? халқӣ бисёртар. халқи бисёртар. офарин. рақибатонро мешиносед ҳамихеле? ки аст? манижат. манижат. шумо хуб мерақсед ё ӯ? намедонам, фикрам ҳар дуямон як хел. ҳар дуятон як хел. пас биёед рақсидани ҳар дуи шуморо дар саҳна мебинем. розӣ ҳастед? мадина маъбурова иштирокчӣ дар жанри рақс мебошад. мадина дар ансамбли рақсии кӯдаконаи Зайнаб маҳорати рақсиданашро такмил дода истодааст. якчанду гунаҳои ӯ дар ин лоиҳа ширкат доштанд. ӯ низ бо шавқу завқи зиёд иштирокчии шоу барномаи узмунии Парвин гаштааст, то ки муваффақ гардад. манижа ҳамин фосилаи вақти аз даври якум то ба даври дуюм буда барои шумо кифоягӣ кард ки масалан бисёр машқ кунед? бале, аз даври якум то ба даври дуюм ман хеле зиёд машқ кардам, дар болои худ кор кардам. саломат бошед. хоб дар ҳунари худ боз беҳбудиро ҳис кардед ё на? албатта, вақте ки машқ мекунӣ зиёдтар, беҳбудиҳо ҳама вақт ҳастанд. хоб аз лоиҳаи Парвин шумо чиро интизоред? мехоҳед танҳо ғолиб оед ё ин ки дигар чиз? ман мехоҳам ки ҳунари худро дар Парвин бисанҷам. ман намедонам мегузарам намегузарам, ҳунари худро санҷидани омада. саломат бошед. шумо дар ҳамин гуна лоиҳаҳо хеле зиёд иштирок кардаед ба фикрам, ҳамин тавр не? ман дар консертҳои давлатӣ хеле зиёд иштирок кардаам. саломат бошед. албатта мо боварӣ дорем ки вақте ба саҳна мебароед
خب همین دستگیری مخلصان، قرصک‌های مخلصان برای شما مثلا نقش می‌بازد یا نه؟ البته از همه چیزی نقص‌ترین دستگیری مخلصان است کفکوبی آنها است. آنها که کفکوبی ها کردن باز زیادتر می شود رقصت، زیادتر احساساتی که به رقص داده می توانی باز زیادتر می شود. سلامت باشید. иштирокчии дигар дар жанри рақс манижа салимова мебошад. айни замон ҳунари рақсидани худро дар коллеҷи хореографияи шаҳри душанбе ба номи малика собирова такмил дода. манижа зебо мерақсаду дар саҳна бениҳоят озод аст. ӯ бо машқи балет, аспдавонӣ, бокс ва гимнастика низ машғул мебошад. مدینه جوان یکم میخوام با استادان شما تشکر زیاد گویم که اینقدر زحمت کشیدند. انا در رقص چگانی حرکت های کمتر زیادتر. شما در رقص یکم کلاسیکی حرکت زیادتر شد، برای اینکه کلاسیکا خودش از میمیکا وابسته است، از نوزکی. وقتی که بسیار حرکت میکنی نوزکی رقص معلوم نمیشود. لیکن قد قامت کاستوم هایتون با گپ نیست. انا مدینچکا با تو موفقیت بسیارتر کار کن. حرکت ها رو بسیار خوشروی اجرا میکنی. یک خیل رقاصه ها نمیتوانند مثل یک خیل چرخهایت بسیارتر کار کن. خیلی این کس رقاصه تیار علکه. برای من به هر دوی شما موفقیت. منیژه جان من آواز رو به شما میدهم. مدینه کار کن، مدینه که در صحنه کلان من تو رو ببینم. тамошобинони гиромӣ, ҳар нафаре ки иштирокчии шоу барномаи озмунии Парвин аст, умедворем ки бо қадамҳои устувор аллакай метавонад ки дар ҷодаи санъат роҳ ёбаду ба муваффақиятҳо ноил бигардад. чунки на ба ҳамагон муяссар мегардад ки дар чунин саҳнаи бузург байни мухлисону тамошобинони зиёд ҳунарнамоӣ намояду аз маҳорати худ дарак диҳад. бинандагони азиз, ин рӯзномаи охирини озмун дар даври навбатӣ буд. акнун ғолибонро рақобати боз ҳам ҷиддӣ дар даври дигар интизор аст. шуморо зарур аст ки суруду оҳангҳои дилчаспу пурмуҳтаворо интихоб намуда, рақсҳои хубу ҷаззобро бо мутахассисони касбӣ тамрин намуда, дар даври сеюми шоу барномаи озмунии Парвин ҳамагонро дар ҳайрат гузоред ва ғолиби ин лоиҳа бигардед. мухлисони гиромӣ, пас аз чанде шумо имкон доред ки барномаеро бо иштироки ғолибони даври дуюми лоиҳа тавассути телевизиони Баҳористон тамошо кунед. дар ҳамин ҷо бо шумо хайру хуш менамоем. таманно дорем ки дар хонадони шумо ҳамеша суруду таронаҳои дилнишин садо диҳаду таъбатон болида ва шоду сарбаланд бошед. хайр азизон, хуш бимонед.